салом дӯстони азиз, рӯзи ҳамагӣ иншоалло ба хайр бошад. духтаро бозам навори имрӯз аст. Ана мин намуд абаяҳои тоза дубайский ва платья ҳар намуда духтаро нидои корден 270 сомон. Инам чам 270 сомон. Ана ё ҳастай духтаро бори ирам Дубай, тоза Дубай, пашифи Дубай нест духтаро. Бори оригинали Дубай абая духтаро нархш 600 сомони. Диден качество беҳади бадхушрай. Иҷада вибр калона нархи ҳамашам гуфта наметонем духтаро. Баъд мехостам чиза эълон кунам. Ин иҷада чиза диден 400 сомон абая ҳастай. Ин чизе ки мебинен ҳозир иҷада 400 сомон духтарако диден. Эълони мо ҳам медухтаро мағоза ба аренда дода мешавад. Касе аренда дар кораи марҳамат метонен рақамҳои рӯи экран будал нависен, метонен борш хати аренда гирен, метонен ки бе борш аренда гирен ба боршона нархи арзон хати метиан пули наличка хати хай маълумоти бештара ай WhatsApp мегирен духтаро. Ниёр диден 400 сомон аҷоиб буд хушру платьё ҳастай. Болош давай дорад. Хеле короче дуйкай, лекин платье кадам ша ҷудо нест духтаро. Ина 400 сомон духтаро. Инам 400 сомони, инам 400 сомон духтаро. Ям 400. Ин платье 600 сомона, ин платье зал 400 сомон духтаро. Доставка доран духтаро, ҳам обтой доран, ҳам дона чихари ки гуфтам, ҳозир мағоза ба аренда дода мешад. Ай числаи якум духтаро. Касе нашуд арендагар мезанад ба рақамҳои WhatsApp-и савдогар дахлиста занг бизан ё бинависен, маълумоти бештар мегирен духтаро. Дажа чихари ки гуфтам вибр бисёре ҳама ира наша дона гуфта наметонам. Суруға духтаро бозори Корвон, тарафи Тило бозор. Шашум дарвоза якум қатор. Боз инҷа нишон метавонед ин якум қатор духтарако.